ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо кардаед. Содоед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. сиришти ман, ниҳоди ман ту будӣ, сафои бомдоди ман ту будӣ. аё модар ба он сон бесаводӣ, нахустин устоди ман ту будӣ. Лоиқ Шералӣ. Лоиқ Шералӣ шоири тоҷик, эроншинос, яке аз бузургтарин адабиёти муосири тоҷику форс дар Осиёи марказӣ ва шоири халқии Тоҷикистон мебошад. Лоиқ Шералӣ 20 майи соли 1941 дар деҳаи Мазори Шарифи ноҳияи Панҷакенди вилояти Суғд ба дунё омадааст. дорандаи чандин ордену медалҳо, ифтихорномаҳо, устод соли 1978 барои маҷмӯи Хоки Ватан ва илҳом аз шоҳнома, барандаи ҷоизаи давлати Аби Абдуллоҳ Рӯдакӣ гардид. ғайр аз ин, ӯ унвони давлати шоири халқии Тоҷикистонро касб карда буд. моҳи майи соли 1999 ба устод ҷоизаи байналмилалии Нилуфарро эъзо гардид. бузургии Лоиқ Шералӣ дар он аст, ки ашъори сурудааш ҳамагӣ ҳамнавои дили мардуми оддӣ, таъсирбахш ва хеле зиёд ширину равонанд. меҳри лоиқ ва муҳаббат ба шеъри баландпояи ӯ кай хост, ки марзи Тоҷикистон ва дигар кишварҳои форсгӯйро убур намуда, берунтару фарохтар доман афкандааст. соли 2000 бо ҳузури ҳазорон мухлисаш баргузор ва пайкараш дар оромгоҳи луҷоби шаҳри Душанбе дар паҳлӯи бузургони адаб ва ҳунари Тоҷикистон ба хок супурда шуд. جان به قربان تو ای ملت خونین کفنم، بودی بیت الشرفم گشته بیت الحزنم. دشمنت چهار طرف اجنبی و خانگیاند، تنی تنها بچی نیرو صفی اعدا شکنم. бародарон, ин буд маълумот дар бораи яке аз шоири барҷастаи тоҷик. дар охир пайвандҳо мегузорем навор дар бораи бузургони тоҷик, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад. бародарон, агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва по нашрданро аз ёд набароред. Сарбаланду хонобод бошед.